Уф, ичи намуд руфтан шуд. Партой ҷоруба, эй тоба кардам, худо. Ҳамин қасари сол ман дар ми хона келин будам. Хеле руфтана ман нав дидам, тоба кам, худо. Ичи намуд руфтан шуд. Биги ай сарх шуру буру. Ра да хона бачат ёд додаги нест, ки хонара бояд чӣ хали буруӣ. Ай, худо ҷуни ман бигир, ай қири ова буроварди, ич хали. Ҳама кошок шуй ай ова ҳуй карда, хаф карда содай. Ай хели суми дунё кор мена. Аввал биги хаф кун, баъд биги огардун шуку. Оля кор ёд нагирифта. Ми бачаи ман котра нағзида намегирифт. Худо дар ҳаётам чеҳра накардам. Биги як чой прес. Ина чай ҷун, марҳамат, чой. Эй худо ҷуни ман бигира, ки ам як чойам дам карда наметунӣ. Фта ча дахма ту ёд надода, ки чӣ хали бо як чой дам кунӣ. Акнун гуфтам, духтари хоҳарам мегирам ба бачам, ки бачам ами гапи хача туғри карда, тира гирифта, ки як чой дам карда натунӣ, як сари сфер мешава вақти туғри келам. Эй келам. Эй бас, ман висока, манам ни одам, манам ни фарзанд як модарам. И кора менам намефурад, авқот менам намефурад. Чӣ кори кунам, накунам, гуноҳ меёбе. Шумо дар чӣ маъқул ҳаста ё не охи? Чӣ кори кунам намеге? Шумо дар чӣ маъқуле вообще? Дар ин хона пишик қадр дорам, ман қадр надорам. Ман як пишика даже пишта гуфта наметавонам дар ин хона, барои ки қадр ман як пишик нафас дар хона чӣ кор кунам намедонам. Мефурад нами хеле кор намефурад. Ку хези хуту бикунем, ман мерам хона ячам. Келам. Келам. Ховот бурчи. Дар сари сотман ховуш мебарад, то ба карам худо, ич хели келам шида. Бара як чой создам, ки асан шудем, ки зури кардам, хоб дасте.